салом дӯстон, инак аввалин конфронси матбуотии Лионел Месси ҳамчун бозингари ПСЖ дина рӯз ба анҷом расид ва чун ваъда мо муҳтавои онро пешкаши шумо мекунем. Ҳатто дирӯз бархе аз хабарҳо ҳам паҳн шуданд ки гӯё Барселона ба Месси шартномаи нави корӣ пешниҳод кардааст. Аммо саҳар ин ҳама рад карда шуду маълум шуд ки Месси дигар моли Барса нест ва инак ӯ бозингари ПСЖ шуду аввалин конфронси худро барпо кард. бо баргузори ин конфронс гуфтам мумкин аст ки қиссаи гузашти Месси ба ПСЖ пурра ба анҷом расид. ҳозир муфассалтар ҳамашро мефаҳмонам. 13 август барои мухлисони футбол ид аст. Якбора се топ лигаҳои аврупоӣ Ла Лига, Бундеслига ва албатта Премер Лига оғоз мегарданд. Дар аввалин давр моро якчанд топ рақобатҳо интизор аст. Барои боз ҳам ҷолибтар кардани тамошои ин бозиҳо дӯстони мо аз 1x ба ҳамаи онҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Агар шумо то ҳол дар 1x регистратсия накарда бошед, пас баръакс бурд кардед, зеро ба ҳама обуначиёни нав дар аввалин пардохт бо промокоди Барса то $100 бонус медиҳанд. имкониятро аз даст надиҳед. Ccылкаи бозӣ дар комментария. барои онҳое ки то ҳанӯз ин ҳамаро ба пуррагӣ намедонанд, як бори дигар хронологияи онро хоҳем гуфт. қабл аз Копа Америка Месси мебоист бо Барселона шартномаи худро тамдид мекард, аммо накард ва ба ҷоми Амрико рафт. дар ин муддат ҳама боварӣ доштанд ки баъди Копа Месси бе ягон мушкилӣ шартномаи навро имзо карда ба Барселона мепайвандад. аммо қабл аз баргузории ҷоми Гампер вазъият тағйир хурдан гирифт. гап сари ин ки аз рӯи қонунҳои мавҷудаи Испания ва қоидаҳои Ла Лига Месси имкони бозӣ дар Барсаро надорад. аниқтараш Барселона ӯро қайди ном карда наметавонад. мутобиқи қонунҳои ҷории Испания як корманд ҳуқуқи бемаош кор карданро надошта зиёда аз ин наметавонад аз ҳадди аққали маоши худ кам маблағ бигирад. яъне агарчи Месси аз ҳаққи 50% маоши худ гузашта бошадам, боқимонда маблағ имкон намедиҳад ки дар Барселона қайди ном шавад. бозҳои Ла Лига Барселонаро дастгирӣ накарданд ва инак ӯ бозингари ПСЖ аст ва муаррифии ӯро 1,5 миллион нафар тамошо карданд. шайхҳои араб ба ҳама қоидаҳо туф карданд. кадомеро хоҳанд бар муқобили ҳама қонуни қоидаҳоро мехаранд. охир онҳо яке аз сарпарастони клубӣ мебошанд ва мабуд агар қаҳр кунанд, босои лига аз он сахт зиён мебинанд. ана барои ҳамин қоида чун ҳамешагӣ барои камбағалҳо вуҷуд дорад. ман хело хушбахтам ки карьераи нави худро оғоз мекунам. ПСЖ дастаест ки ба мақсадҳои футболии ман мувофиқ аст. ман медонам ки ин ҷо чӣ гуна коллектив ва ситоди мураббиёни хуб ҷамъ шудааст. ман пурра барои кӯмаки даста омода мебошам. бесаброна баромадан ба майдони Парк де Пренсро интизорам. ман хело хушбахтам ки ин ҷоям. барои ин ҳама баробарияти ПСЖ хеле миннатдорам. ҳамааш ба хубӣ анҷом ёфт. бесаброна интизори тамрини аввалинам то бо ҳамдастаҳоям шинос шавам. ман аз мухлисони Барселона хело миннатдорам. онҳо хуб медонанд ки ман бо дастаи хеле пурқудрат шартнома мекунам, зеро ман рӯи ғолиб дорам. намедонам ки тақдир маро ба Барса рӯбарӯ мекунад ё ин ки не. аз як ҷониб хело хурсандиовар аст ки ба камнов бармегардам, аммо аз як ҷониби дигар ҳайронам ки ман чӣ хел бо пироҳани дигар пеши чашми онҳо мебароям. ман ҳамавақт мегӯям ки Барселона хонаи ман аст. ман аз ин ҷо ёддоштҳои хубу бади зиёде дорам, аммо мухлисон маро хуб медонанд ва ман аз онҳо миннатдорам. ман орзуи дигарбора ба даст овардани лигаи чемпионҳоро дорам ва мо акнун чунин даста дорем ки ба ин кор қодир аст, гуфт Лионел Месси. хуб дӯстон, суханои ӯ ба шумо маъқул шуд? ба назарам ӯ ягон зарра тағйир наёфтааст. ҳамон хеле ки рӯи ғолиб дошт дорад. карьераи футболии ин достони футбол ҳанӯз идома дорад ва мо шумо боз 1-2 соли дигар бозии зебои ӯро хоҳем дид. албатта дар чемпионати Фаронса топ бозиҳо чандон зиёд нестанд, аммо фикр дорам мо Месси асосиро бозам дар лигаи чемпионҳо хоҳем дид. акнун бо Барселона чӣ мешавад, вақт нишон хоҳад дод. оё онҳо қудрату бо грандҳои футболи Испания сану ман карданро дорад ё ин ки на. рости ман чандон бовар надорам ки кумам Барсаро ба чемпионӣ барад, аммо кошки ки хато кунам. хулас мебинем ки бо Барса чӣ мешавад. албатта интригаи асосии имрӯз ин интихоби рақами Месси буд. айни ҳол таҳти рақами 10 Неймар боз мекунад ва Месси ин рақамро аз ӯ нагирифт ва миёни рақами 19 ва 30 интихоб карда ахиран 30ро интихоб намуд. ҳарчанд ки Неймар ин рақамро ба ӯ пешниҳод кард. Месси барои аввалин маротиб таҳти ҳамин рақам дар Барса бозӣ карда буд. аҷобати ин аст ки Месси анъанаи деринаро дар ПСЖ ҳам нашикаста рақами 30ро интихоб намуд. аммо иллати ин аст ки дар Фаронса таҳти ин рақам танҳо дарвозабонҳо бозӣ мекунанд. мутобиқ ба қоидаҳои мавҷуда як даста 30 бозингарро номнавис мекунад ки аз 1 то 30 рақамчинӣ мешавад ва таҳти ин рақам дарвозабонҳо номнавис мешаванд. албатта ин ҷо рақами 1 ва 16 ҳам ҳаст, аммо барои гирифтани рақами дигар мебояд ҳайати комиссия ташкил кард ки он масъаларо ҳал мекунад. дар чунин сурат дарвозабон метавонад рақами 40ро гирад. ана барои ҳамин Донарума маҷбур
маҷбур шуд ки аз рақами 99 дӯстдоштаи худ даст кашад. То омадани Месси рақами 30 ба дарвозабон Александр Лителли ки ягон бозӣ дар ҳаёти даста нагузаронидааст тааллуқ дошт. ӯ соли 2020 аз дастаи Орлеан ба ПСЖ гузашта буд, ҳарчанд ки дастпарвари ПСЖ мебошад. ӯ дарвозабони чорум ПСЖ баъди Навас, Донарума ва Ccылкаи мебошад. аммо ПСЖ лигаро мутмаин сохт ки барои Месси истисно намуда аз баъри бархи майдачӯида гузаранд. охир на ҳама вақт дар Фаронса одами сайёраи дигар фуруд меояд. барои чунин меҳмон ҳама корро кардан мумкин аст. барои имрӯз тамом. дар ҳамон ҳолат барселонаро дӯст доред ва канали Барса тиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.